Ну что, готов сесть за руль новенькой тачки? Тогда торопись принять участие в новой акции от Формула 55. Крупные денежные призы и крутой электрокар ждут именно тебя. Шансы на победу уже у тебя в кармане. дастаи Истиқлол силсила ғалабаҳои худро дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ идома медиҳад. Ин бошгоҳи шаҳри Душанбе дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон дар сафар тими футболи Регар Тадазро шикаст дод. Дар бозии марказии даври шашуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ Истиқлол дар сафар бар Регар Тадаз бо ҳисоби 2-1 ғалаба ба даст овард. Дар дақиқаи 31-уми рақобат Алишер Ҷалилов тӯбро бурди тури дарвозаи соҳибони майдон сохта ҳисобро боз намуд. Дар дақиқаи 59-уми майдондорӣ аз ҳайати дастаи Регар Тадаз Шарифҷон Солеҳов ба задани голи ҷавобӣ мушарраф шуда ҳисоб 1-1 шуд. Аммо натиҷаи мусовӣ дер давом накард, зеро дар дақиқаи 69-уми рақобат ҳамлагар Манучер Ҷалилов маротибаи дуюм тӯбро бурди тури дарвозаи соҳибони майдон сохта ҳисобро 2-1 гардонид. Дар дақиқаҳои 70-уми вохӯрӣ миёни футболбозони дастаи Регар Тадаз ва Истиқлол як бархурди кӯтоҳе ба миён омад, ки дар ниҳоят довар ду футболбозро бо корти сурх муҷозот намуда аз майдон ронд. Аз ҳайати дастаи Регар Тадаз легионер Ҷозеф Феумба ва аз ҳайати дастаи Истиқлол ҳамлагар Рустам Соиров аз майдон ронда шуданд. Умедворем, ки Кумитаи интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳолати мазкурро мавриди санҷиш ва таҳлил қарор дода, хулосаи ниҳоии худро хоҳад баровард. ҳамин гуна дар идомаи вохӯрӣ дигар ҳисоб тағйир наёфту Истиқлол бо мушкилӣ дар сафар Регар Тадазро шикаст дод. Ҳамакнун рӯзи 19 май дастаи Истиқлол дар майдони худ Эсхатаро қабул менамояд. ёдовар мешавем, ки ин аввалин нокомии дастаи Регар Тадаз дар мавсими ҷории чемпионати Тоҷикистон маҳсуб мешавад. Ин бошгоҳи шаҳри Турсунзода то дидор бо Истиқлол ҳанӯз шикаст нахӯрда буд. Игра была очень хорошая, очень хорошо. Ну, тоже еще хочу отметить то, что вот насчет системы ВАР. Вы посмотрите, тоже играет две команды, так ведущие две команды, и ВАРа нету. Вы посмотрите, какие моменты, какие там, вот можно подождать, я сейчас хочу просмотреть, который первый гол нам забился. Вот мое мнение, я не могу ничего сказать, я не буду оспаривать, пока я не видел этого. Возможно, он был вне игры, понимаете, ВАРа нету. Сколько было под желтых карточек, ВАРа нету. Я не могу понять, для чего тогда эти вары нужны. Где они нужны, они есть, а где нужны, их нету. Понимаете? Поэтому я хочу поблагодарить от себя, именно от руководства болельщиков, которые пришли на этот стадион, создали такую массу, поддерживали Регар. Я рад за своих ребят, то, что они отдались, молодцы ребята. Я сейчас просто пойду их поблагодарить, да, хотя проиграли. Да, ну проиграли. Когда-то надо было проиграть. Я понимаю, что сейчас некоторые аналитики, которые ждали гол, да, вот они дождались, наши 2 гола, вот мы пропустили. Судьба такая. ҳамзамон дастаҳои Вахши шаҳри Бохтар ва Равшани шаҳри Куло бозии даври шашуми Лигаи Олиро доир карданд. Ин дидор дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифта, бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи Вахши Бохтар ба анҷом расид. Дар лаҳзаҳои охири қисмати якуми дидор Эммануэл Ваненго, ки қаблан дар дастаи Равшан бозӣ мекард, дарвозаи рақибонро рахна намуд. Пас аз ба танаффус баромадан ҳам ин легионери дастаи Вахш як бори дигар ба задани гол даст ёфт. Ба натиҷаи вохӯрӣ дар дақиқаҳои илованамудаи довар ба вақти асосӣ Харидин Турахонов нуқта гузошт. Ҳамин тариқ Равшан ба аввалин бохти худ дар мавсим дучор гардид. Хайдин Турахонов аз ин фурсати бисёр хуб истифода бурд, аз иштибоҳи дарвозабони дастаи Равшан ва тӯбро ба дани дарвоза равон кард. Ва ин метавонад аввалин бохти дастаи